мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон деҳаи Чашмасор дӯстон, деҳаи Чашмасор 265 000 сомония бо савдо мекунанд. шав 3 комната 5 сотих замин масоҳат. ана ҳамин деҳа дар Ёвонай 265 000. ина агароткорӣ, ина замини обӣ, хулас дарахтон калон калон шудагиянд. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 265 000. хонаи фурӯшии ноҳияи Ёвон деҳаи Чашмасор об свет 24 соата ҳастад. дӯстон азиз, 3 дархона, душ, дарунушта, кадагем, 5 сотих замин. харидор аниқ бошед, занг занед, боз камтар муомила худо хоҳад. нашоти нархи ҳамин хона мешавад. ремонтҳои хона бад нест дӯстон азиз. мақсад ремонти фасон кардагӣ, ака нагуфтам бо тамоми чизу чора боша ёки бе чизу чора боша. агар савдо мешавад, хай бо худотон рақамҳои 880 занг бизанеда маслиҳат кинед, хона макрӯ боша бигирен. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод деҳаи Меҳробод, дар маҳаллаи Меҳробод. навора бо диққат тамошо кунед бачаҳои азиз. 20 минут видеоай, 19-та 18-та хонаай, бениҳоят хонаҳои зурзур, лебои маркаи хона ҳастай. нашоти хона 174 000 сом, 4 комната 7 сотих замин масоҳат. идесен кадом ҳолат дай хона. хонаи ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Меҳробод, аз роҳи калон мега 600 метр мақсад раҳ, наздики хонада садик, мактаб, ҷамоат, балница, шоҳроҳи Душанбе Файзобод ҳам ҳастай дӯстон. инамиқа маълумот оиди ҳамин хона бо худотон занг мезанен, маслиҳат мекунен, мақбул боша мегирен дӯстон. агар ки дар ҳамин навори мо ба хости дили худтон хона наёфтен, ноумед нашен. имрӯз нашид фага иншоалло бача азиз. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур мегӯянд. ана ҳамун территория. хоб ҳавлӣ дар болои Каратагинский 2 хона дорад. баня, кухни, дар дарунаш 6 сотих замин масоҳат. замин об дар дари ҳавлӣ ҳастай мега, мақсад обш дар дари ҳавлӣ овардагай. хай свет дорад, камбуд нест. техпаспорт, сертификат, шаҳодатномаи хариду фурӯш, хулас ҳуҷҷатҳошам ҳама 100%ай. муомила мекунем меган. шикатур кардан, то шикатура маблағ расид далши инамиқа кардан, мақсад якчанд хонарам шпаклёвкам кардан, тайёр кардан. ҳозираша 230 000 сом боз савдо мешавад. алиши варианташа нагуфтам дӯстон, худотон бо як зангават карда, маслиҳат карда пешниҳодтона бикунед. ана ҳамин хонаҳо 2 комната 6 сотих замин масоҳат савдо мешавад. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар Корвон, 250 000 сомонӣ, қариб 1 сотихай, ҳамин 1 сотихам неста бачо. 2 комната 1 сотих замин масоҳат дар Душанбе, дар Корвон. хонаи фурӯшӣ баракайда, мақсад 2 хонага. хоб 13/7 1 сотих дар наздикии пушти бозори Корвон, хулас қариб қарор дорад. ҳамин хона, ҳамин обши ҳамаш ба агарот, ба ошхона анҷомхонаш мега 13/7 айда. ҳамин қадар масоҳати хона қариб 1 сотихай, 1 сотихам набуда дӯстон. хай бо худотон зангават карда мақбул боша агар бигиред. ана ҳамин дарвозаи десен и тарак